шумо дар ёд доред ки дирӯз чӣ кор карда будед, не? бале, ҳеҷ каси мо рӯйдодҳои ҳафтаи гузаштаро дар ёд овардан наметавонем ва мо намехоҳем ки ба умқи хаёлоти худ равем ва дар ин лаҳзаҳо ҳалва ньюз ба шумо кӯмак мерасонад. ҳоло дар бораи ҳама чиз ҳарф мезанем. либосҳои нави милитсия, пораи Тоҷикистон дар ватани Моргенштейн ва Ворух. айни ҳол на он қадар хуб садо медиҳад. пас биёед оғоз мекунем. баҳор вақти тағйирот аст. дар ин лаҳзаҳо на танҳо табиат, балки одамон низ тағйир меёбанд. баъзеҳо либосҳои ғафси зимистонаи худро мекашанд ва дар худ ҳисси фарбеҳиро мебинанд ба мисли муҳайё. ва баъзеҳои дигар ба мисли ман пӯшидани либосҳои миллиро хубтар медонанд. вале маълум мешавад ки эҳсоси зебоиро на танҳо ман дорам, балки вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон низ ҳисси зебоӣ низ дорад. яъне барои ҷавондухтарони милитсия либосҳои ягонаи аз атласу адрас духташуда омода сохтаанд. ин намуди либосҳоро бо намуди аврупоӣ тарроҳони суғд омода сохтаанд ва шояд ин қулай аст. пилоткаро ба сар гузоштӣ, милиса мешавӣ. тоқичаро ба сар гузоштӣ, келинчак мешавӣ. агар румол ба сар мондӣ, пас духтари хонашин ҳастӣ. дар шимол инро бештар дар Амалия мебинанд. к нам едет ревизор. мегуфтем агар намояндагони созмони байналмилалӣ 1 сол пеш ба Тоҷикистон меомаданд ва айни ҳол ҳама медонанд ки дар Тоҷикистон коронавирус вуҷуд надорад. аз ин рӯ хабари омадани созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо воҳимаеро ба бор намеорад. ан линде тасмим гирифт ки ба кишварҳои Осиёи марказӣ омада ба пешвоёни он мулоқот кунад ва албатта Туркманистон дар он рӯйхат нест. ҳарчанд ан линде ба Туркманистон рафта натавонад, вале ба пешвои он тариқи зум мусоибат мекунад. шумо дар асри 21 пинҳон шуда наметавонед, хусусан агар як давлати ихтиёрӣ бошед. дар инҷо мушкилтар хоҳад буд. паррандагон баҳор бармегарданд. ман хатмкунандагони донишгоҳҳоро дар назар дорам барои онҳое ки намефаҳманд. ҳамаи онҳо танҳо нақшаи фирор аз Тоҷикистонро мекашанд, аммо ин ба маънои маъмулӣ фирор нест. дар инҷо ҳама чиз олиҷаноб аст, аз ҳадаф то ба амал. мо ҳама медонем ки ҷавонон зиёдтар ба куҷо рафтан мехоҳанд? ба Русия. забонро медонанд, таърих ва фарҳанг ошност ва миёнарав низ дар дасти худи онҳост. ҳоло ман дар бораи маркази илм ва фарҳанги Русия мегӯям. барои дохил шудан ба барномаи магистрӣ дар донишгоҳҳои Русия шумо бояд аз мусоҳиба гузаред. дар инҷо на танҳо сатҳи дониши русии шумо ба назар гирифта мешавад, инчунин донистани забонҳои хориҷӣ низ ба назар гирифта мешавад. Нормально? Да, конечно. хабарҳои ҳалва нест агар топи мо ҳадиақал як навигариро дар бораи варзиш надошта бошад. дурусттар ин тавр мебуд агар ман мегуфтам ҳалво нест агар дар мизи ман ҳалво набошад. умедворам касе инҷо ишораҳоро мефаҳмад. вообще-то агар дар бораи варзиш бигем, дар бораи ширинӣ гуфтан ҳаминҷа ҷоиза ё ки не? вообще-то ҳалво дар хӯроки зараровар дохил меша ё ки не? фарбеҳ меши агар ҳалво бихӯрӣ. суҳбатро дар бораи варзишгарон идома медиҳем. Сомон Маҳмадбеков дар чемпионати дзюдои Сомон Маҳмадбеков дар чемпионати дзюдо Осиё Уқёнусия 2021 ҷои дуюмро ишғол намуд. тиллоро қаҳрамони Доха Мастерс аз Кореяи Ҷанубӣ Анна Чагримов ба даст овард. ҷои сеюмро Комроншоҳ Устопириёв ва Темур Раҳимов ишғол намуд. бояд қайд кард ки инҳо ҳам зодагони Тоҷикистон ҳастанд. алло, чокаи? ебраус чӣ мегӣ? ебрагим. баҳсҳои ҳудуд эҳтимолан аз замонҳои қадим вуҷуд доранд. агар қаблан ҳамаи мушкилотҳои оддӣ ҳалли худро меёфтанд, касе бо касе ҷанг мекарданд, аммо ин ҳоло на он қадар кор мекунад. ҷомеаи ҷаҳонӣ тамоми ҳаракатҳоро дар арсаи байналмилалӣ назорат мекунад. аз ин рӯ танҳо як чиз боқӣ мондааст: марз ва тақвияти онҳо. Ворух яке аз устухонҳои баҳс қарор гирифтааст. вай дар марзи Қирғизистон воқеъ аст.
9 апрел президент Эмомали Раҳмон бар ин деҳа рафт ва дар ин ҷо парчами Тоҷикистон бо тантана парафшон гардид. Инчунин маҷмӯаи фарҳангию фароғатии Ширинро кушоданд ва боғи себро низ аз назар гузарониданд. Дар омади гап, президент нишон дод ки Ворух як қисми ҷудонашавандаи кишвари мост. саволи фаврӣ: ки чӣ дар бораи Уфа медонад? Пешрафтатаринҳо зуд хоҳанд гуфт. дар он ҷо маҳбуби дилҳо Шандон Майот Маргенштейн ҳаваскор таваллуд ва ба воя расидааст. яке аз донишгоҳҳои Уфа ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон ба 187 донишҷӯи тоҷик толори махсусе кушода шуд ва он толорро бо як сабки миллӣ оро додаанд. дар он ҷо ҳама чизе ки дигар тоҷикони берун аз марзӣ надоранд вуҷуд дорад. масалан парчам, манзараи ватанӣ ва Исмоили Сомонӣ. қурутобро бошад худатон омода мекунед. баҳсҳо дар атрофи иштироки манежа дар Евровидения то баҳо хомӯш намешаванд. дар байни танқидҳо ва шарҳҳои иғвоангез назари як шахси бонуфуз Эмомали Раҳмон низ ба назар мерасад. дар байни танқидҳо ва шарҳҳои иғвоангез назари як шахси бонуфуз Эмомали Раҳмон низ ба назар мерасад. Президенти кишвар гуфт: чаро вай ин далелро бояд пинҳон кунад? Тамошобинон онро қабул кардан ва сурудҳои ӯро месароянд. ман бошам бесаброна Евровиденияро интизорам. шумо чӣ? шумо шарҳҳои худро дар ин вазъ метавонед нависед. форуми дуюми умумии русиягии Русия-Тоҷикистон аз 9 то 11 апрел дар шаҳри Бердск баргузор гардид. агар касе надонад, ин дар вилояти Новосибирск мебошад. мо ин тамаддунҳои ҷаҳонишавиро мувофиқи тартиботи худ истифода мебарем. ва боз варзиш ва боз ғалабаҳо. ин дафъа варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи кураш дар Ӯзбекистон ниҳоятан фарқ карданд. хуб, ҳади ақал ин ҷудо нест. кураш, агар касе намедонад, ин як навъи гӯштинг аст. аз ҳисоби паҳлавонони мо як тилло, як нуқра ва 2 биринҷӣ ба даст оварданд. ғолибон ба ғайр аз медалҳо боз бо мукофотҳои пулӣ низ сарфароз гардонида шуданд. метабикем тода бачаҳо. барои чизеро аз нав сар кардан ва онро қадр кардан, сараввал бояд онро аз даст диҳед. ин идеяи олиҷаноб самараи мулоҳизаҳои тӯлонии ман аст. котиби матбуоти Кремл Дмитрий Песков, ки Русия ба муҳоҷирон ниёз дорад, баён мекунам. суханони ӯро хабар дар бораи аз ширкати техстрои Москав ба шаҳри Хуҷанд омада муҳоҷир талаб намуданд. ҳадафи онҳо даъват намудани мардум ба кор буд ва ин як созишномаи расмӣ мебошад. дар созишномаи онҳо парвозҳои чартерӣ, ҳуҷҷатҳо ва манзили зист ба қайд гирифта мешавад. ногуфта намонад ки ин дуввумин сафари онҳо ба шаҳри Хуҷанд ва Душанбе мебошад. дар моҳи март 100 нафар ба кор даъват карда шуданд. оё шумо мехоҳед тарзи ҳаёти солимро оғоз кунед? бале? пас мо ба шумо нишон медиҳем. мо не, балки мақомоти пойтахти шаҳри Душанбе. 17 апрел марафони байналмилалӣ баргузор мегардад ки дар он ҳама он нафароне ки давиданро дӯст медоранд иштирок мекунанд ва шумо метавонед аз ҳисоби машқи ҷисмонии худ маблағ ба даст биёред. барои мукофотонидани ғолибон мақомот 493 000 сомонӣ маблағ ҷудо кардааст. биёед ҳама каса красовкиёра мепӯшем, соати 5 давидана шурӯъ мекунем. шояд шумо низ рӯзе ғолиб шавед. ана тамом, шумо бошад тарсидед. танҳо 10 хабар ва бубинед ки чӣ қадар омӯхтед. вале ин анҷом нест. биёед беҳтарин шарҳро хонем. акнун ҷанобон бар сарлавҳаи гуфт пас аз он ки бурид мегузарем. хавлае карочи бечора таъриф кадаим дай. дига чӣ шудай? меқарсем. ин хабарҳои ҳалва буд. ман бо шумо будам Марзияи Маҳмадрасул ва ин ниҳоятан хуб буд. дар Инстаграм, Фейсбук ва Ютуби мо обуна шавед ва дар дигар ҷойҳо низ моро ҷустуҷӯ кунед.